салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон ҳастанд, ҳозир ба шумо мефаҳмонем. 2 ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон, инчунин духонагаи фурӯшӣ, духонагаи пурра бо таъмири зебо дар шаҳри Душанбе дар Гипразем, духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат ва хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, дуюм совхоз мебошад, деҳаи Қашқара. ҳавлӣ дар умум иборат аз 14 сотиқ замин мебошад. гирди ҳавлӣ маҳкам 5 дар хона дорад, тагш гаража дӯстони азиз. алов хона дорад, оғол 10 метрай, дар пушти хона шипан дорум 13 метр, чайла дорум бо ангуруш, 2 колодиси калон дорум, менависад соҳиби хона. хонам дар пеши асфальт, масҷид, дар қарибии духтурхона, қарибай мағоза, қарибай ҷои ободдаем. об ва барқ ҳаст. меояд 3 хона люкс таъмирай, абойзадагӣ, 2таш бе ремонт стяжка кардагӣ. подвал ҳаст, дар хона баня ҳаст, оби гарм, хунук дорад. ай хона чизҳои даркориша мегиранд, нодаркориша намегиранд, меистад. нархи хона бошад 570 000 сомонӣ, ҳуҷҷат тайёр аст. дар ҳавлӣ боғ ҳаст, ҳамаш 100%. мегирифтагӣ бошӣ телефон кунед, намегирифтагӣ бошед беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои расияшон WhatsApp дорад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 14 сотиқ замин, 5 дар хона дар деҳаи Қашқараи ноҳияи Ёвон, 570 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон, ҳам аз тарафи бозори корвон роҳ дорад дӯстони азиз, ҳам аз тарафи Гипраземам низ роҳ дорад. дар назди мактаб ҷойгир аст, наздики роҳи Мошингард. 5 сотиқ замин мебошад, бинои 2 ошёнага, 8 дар хона дорад. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст. назди мактаб чӣ хеле гуфтем, дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, назди роҳи Мошингард ва на он қадар дур аз роҳи Калон. нархи ҳавлӣ бошад 1 млн 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, 5 сотиқ замин ва 8 дар хона дар поёни корвон, маҳаллаи Қаҳрамон, 1.5 млн сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар. аз раҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 700 метр мебошад дӯстони азиз, назди раҳи Калонда ҷойгир аст. бинои 3 ошёнага 11 дар хона дораду 6.5 сотиқ замин дӯстони азиз. масоҳати умумии хона 326 метри квадратӣ мебошад. нархи хона 2 млн 700 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст ва чӣ хеле гуфтем, ҳамагӣ 700 метр аз раҳи Калон то хонаям. марҳамат. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. 6.5 сотиқ замин, 11 дар хона, 326 метри квадратӣ, 2 млн 700 000 сомонӣ. чӣ саволе ки доред, занг занед, аз соҳиби хона пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар назди беморхонаи марказӣ ва чорраҳаи Файзобод. Маркази шаҳри Ваҳдат аз дӯстони азиз минтақаи беҳтарин бино дар назди роҳи Калон ҷойгир аст. Худи биноам бинои нав аст. Духонага мебошад бо масоати 58 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. Нархаш 480 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дару экран аз номи канали Дом Тиҷей. Барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, худи бино аз 10 ошёна иборат аст. Дар бино албатта ки лифт ҳаст, лекин ошёнаи хонаам аҳамияти паст аст. ҳамагӣ сеюм ошёна. таъмираш чӣ хеле гуфтем, таъмири нав мебошаду хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Барои ҳамин марҳамат бениҳоят як варианти хуб мебошад. рақамҳои соҳиби хона дару экран. занг занед, аз номи канали Дом Тиҷей пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипрозем ҷойгир аст. дӯстони азиз, военный городок, маҳаллаи Пахтакор. ҳамин баъд аз заправкаи Тоҷирон дасти чап мегардем. дар ҳамонҷо ҳамин бино ҷойгир аст. дӯстони азиз, назди каничкаи маршруткаву автобусо. духонага мебошад. духонагаи пурра ҳаст. сета треза дорад, кухниш треза дорад, ҳам балконам дорад. духонага бо масоати 64 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмир аст. дӯстони азиз, таъмираш зебо. нархаш 600 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дару экран. аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.